акнун рамзи шамиров вақти он расидааст ки мо акмал муродовро бинем. акмал тӯли солҳои охир он қадар хуб намедорашад. шояд ин навбат акнун барои акмал дидораш бо рақиби руминияш. акмал муродов яке аз беҳтарин бозигарони вазни 81 кило дар ҷумҳурии тоҷикистон меравад ва дар тамом мусобиқаҳо иштирок мекунад. вале вазни 81 кило яке аз вазнҳои беҳтарин дар ҷаҳон аст ва бисёр куштигирони сахт дар ин вазн рақобат мекунанд. ва ҳоле акмал бо варзишгари руминия марсела карера куштӣ мегирад. асоси куштинашон дар комикат аст, чунки аз қапидани захват яъне комикат аст. рамзи ман мазарат мехоҳам бубинед ки дар ин ҷо ҳамчунин хоҷазода беҳрӯз бо собиқ рақиби хеш нест шидо барои хам кардан ё аз тавқат берун баромаданаш ба варзишгар руминия мешавад. албатта тамринои акмал муродов ва дар дигар татамаи дуюм дар вазни 73 кило хоҷазода бо чемпиони осиё осиё аз моғолистон тесен ачир гӯштин оғоз гирифта истодааст. дар ҳар ду тамама ҳар ду варзишгари тоҷик гӯштин гирифта истодааст. акнун бубинед дӯстони азиз, яку якбора дар ин ҷо ба таври параллелӣ паҳлавонони тоҷик гӯштин мегиранд. дар сатҳи комиката муродов пешсаф аст гиребон қабидани рақиб дасту гиребон ва фаъол ҳам аст. бубинед акмал рақибро аз майдон дур мекунад. шояд чидои дирро барои рақиб мешавад. албатта чунки пешсаф ин фалшатака ба ҳисоб мерафт, яъне фиреб додани ҳуҷумҳои бардору ҳуҷумҳои бардору. хоб ин ҳам касби шумо нишон медода бошад. бале чунки фалшатака аст боз пешсаф аст, чунки акмал баъди машқҳои тамринӣ ки таҳти роҳбарии ҳозир Владимир Николаевич Ильчанинов чанд муддат машқ кардааст, камтар куштинаш дигар хел шуда истодааст, яъне нағз куштӣ мегирад. вале боз ҳамун захват боз аз ҷиҳати тактикӣ акмал фаъол аст, чунки мумкин як шидои дигар агар гираду бо ҳамин сабқата анҷом расонад. хоб акнун дӯстони азиз, дар ин ҷо навбард байни паҳлавони тоҷик акмал муродов аст. акмал муродов баъд аз камфаъолие ки дар мусобиқаҳои қаблӣ дошт, ҳоло хеле фаъол менамояд. маълум аст ки дар ин мусобиқот хуб омода тайёрӣ дидааст. саҳар бегаи машқ мекунад дар манежи ва дар татами дигар барои хоҷазода берӯз як шидо додад. афсӯс дуру дароз давом накард. пешсаф буд. рамзи татами дигар мегзарем дарҳол. куштина бохт бо як шидои дигар, вале афсӯс чӣ гуна иштибоҳ кард.